раиси ҷумҳури Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев субҳи 9 март бо сафари давлатӣ вориди Душанбе пойтахти Тоҷикистон шуд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе раиси ҷумҳури Ӯзбекистонро президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон ва мақомоти дигари тоҷик пешвоз гирифтанд. Аз дафтари матбуоти Раёсати ҷумҳури Тоҷикистон ба Радио Озодӣ гуфтанд, ки маросими расмии истиқбол аз раиси ҷумҳури Ӯзбекистон дар қасри миллат сурат мегирад ва ба дунболи Эмомалии Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев мулоқоти як ба як хоҳанд дошт. Сипас музокироти ҳаятҳо бо иштироки руъасои ҷумҳури ду кишвар доир мегардад. Дар поёни ин гуфтугӯҳо миёни ду кишвар беш аз 20 санади ҳамкорӣ имзо мешавад. Созишномаҳои марбут ба шароити сафари шаҳрвандон ба кишварҳои ҳамдигар, қарордоди аломатгузории марзи давлатӣ ва бастаи созишномаҳо оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ ва тиҷоратӣ аз ҷумлаи ин қарордодҳо ба шумор мераванд. дар пай дар маҷмаи Истиқлол форуми соҳибкорони ду кишвар бо ширкати руъасои ҷумҳури ду кишвар баргузор мегардад. Ба дунбол Эмомалии Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев дар ифтитоҳи намоишгоҳи маҳсулоти саноатии ширкату корхонаҳои истеҳсолии Ӯзбекистон, ки дар маҷмаи Манеж баргузор мешаванд, иштирок хоҳанд кард. Ин намоишгоҳ то рӯзи 11 март идома мекунад. Яке аз бахшҳои мавриди таваҷҷӯҳи барномаи сафари мақомоти Ӯзбекистон ба Тоҷикистон баргузории консерти муштараки устодони ҳунари ду кишвар дар Кохи Борбади Душанбе аст, ки шоми дӯстӣ ном дорад ва имрӯз 9 март баргузор мешавад. қарор аст, ки дар ин барномаи ҳунарӣ овозхонҳои маъруфи ду кишвар Ҷурабек Муродов, Давлат Манхолов, Нигина Амонқул ва Шералӣ Ҷураев, Юлдуз Усмонова, Фаррух Зокиров, дастаҳои ҳунарии Лазгӣ ва шашмақоми Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ кунанд. Дар рӯзи дуввуми сафари оқои Мирзиёев ба Тоҷикистон 10 март мулоқоти ӯ бо раиси парлумони Тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров ва сарвазир Қоҳир Расулзода дар назар аст. Таҳлилгарон сафари президенти Ӯзбекистон ба Тоҷикистонро таърихӣ унвон мекунанд, чун ин нахустин сафари давлатии раҳбари кишвари ҳамсоя ба Тоҷикистон дар 25 соли охир мебошад.